Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд навон мошинои наву рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шавад, дар WhatsApp имо экранмода роё кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастед Daewoo, Nexi, мотоциклҳои фурӯшӣ, трактор, Mercedes-ҳои сечка объёмни, Opel Astra Caravan ва ҳастад Opel Astra Hatchback ва ҳастад Opel Sedan ва мошинои советскӣ ва дигар мошино ҳастанд ки Hyundai Porter ва дӯстон азиз Hyundai Starex ҳам ҳастанд. мошинои ҳар гуна советскӣ ва замонавӣ обшин нархҳои арзон катӣ. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 142 сомону 50 дирам. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем то охираш тамошо кунем. Маромад рафтем. Дӯстони азиз, пеша наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки барои сарҳад гузаштан, барои границаи Қазоқистон гузашта компания якай Баҳром ва Рӯзиқул хизматрасонии худашро ба шумо пешкаш мекунад. ай ҷои зист, ай ҷои коратон омада худашро мегиранд ва бурда суқу саломат мебуранд. Территорияи метро Люблино, Food City, метро Теплистан, Садовод, Люблино, метро Котельник, территорияи МКАД обшим аз ҷои коратон омада мегиранд, суқу саломат ба Қазоқистон оварда мебаранд. зиёда аз чанд сол аст ки опити корӣ доранд. дӯстони азиз, дута рақамошон кор мекунад. компания якай Баҳром ва Рӯзиқул. ин ҳам хеле мошинои комфорти, мошинои ҳам хеле замонави доранд ки дар дуруншон Wi-Fi, кондитсионер ҳама чӣ дорад. мошиношон фақат солҳои 2011-2013 мошинои нави нав тозак, ҳама чиш бо шароитҳои замонавӣ. ин ҳамин рақамот дӯстони азиз, занг занед ба шумо бештар маълумот шава мефарад. агар мо скидка хоҳед, аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка мекунам. боз такрор мекунам, компания якай Баҳром ва Рӯзиқул. дута рақам аст, ҳар дашон кор мекунам. метавонед ки тамос гирем, барои сарҳад гузаштан ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. яка мошини фурӯшӣ имрӯза аст ки срочнаи Daewoo Nexi. соли барои 1996 сӯзишвориш газ бензин, объём мотори 1.6 литр, коробка механика. ҳолати мошин баъдро беҳтарина мошин мегӯяд, чоткай тозаҳакай. аккумуляториш нав астай, хадавои кадагасай, дута балонош мегӯяд пачка, ду балони ақибош, яъне 70% мошин мегӯяд, задагии пӯшидагира ва 4 диска, раднои краска. мошин обшин беҳтарин ҳолат дай. нархи мошина мегӯяд 16000 мегӯем, мегӯяд бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе да. яксола ҳуҷҷат ҳам дорад, 4 балонош, яъне содастай. дута нав, дута ақибош, 70% мошин содастай. як ҷош хай каптара хали баринаи капотош сарапинай уш ба хайрай мелич корастай. ин ҳамин рақамо мегафон аст ки 24 соат кор мекунад. сон аз метавонед ки маълумотҳои пурраша гирем. мошинча бо ягон сум арзон мешавад. Daewoo Nexi тозак дар Душанбе дастай. на салоншам тозак маладёжни. маърамад дигар маълумотҳои пурраша аз рақамошон гирем. мегзарем ба дим техникаи фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст ки трактори T40. соли барои 1989 аст ки раднои краска. дӯстони азиз, трактор ай, яъне пол оборот мега заводид мешавад. балоншам ҳолати кори нав, раднои краскашам нав аст ва трактор мегӯяд хеле ки дасти як одамда гашта, яъне ки ай ҷош заводид мешавад. пол оборот на хаду. наршам мега срочна мега 17000 аст. бо арзон мекунем ё ки ба ягон мошини майдам алиш мешавад. трактори холӣ аст. 17000 сомони нархи бениҳоят арзон дар ноҳияи рӯдаки Ленинский районда қарор дорад. дута рақам аст ки ҳар рақамошон 24 соат кор мекунад. ҳар даш рақамҳои мегафон аст. шахсоне ки харидори аниқ бошед, маромад занг занед, бештар маълумотҳои пурраша гирен. трактор T40 дигар хеле нархҳода намеёд. трактор краскаш нав, балон лати корӣ ва пол оборот заводид мешавад. ё ки ба мошини майда алиш кунед, ё ки ба метавонед рафта аз пеш бинед сумкати гирен шава. маромад дар рақамошон занг занед. салому алайкум тамошобино, акаҷоно, додарҷоно. мо метро Теплистан даем, навошгоҳи фурӯшӣ дорем. фирмини AirPods Pro, AirPods 2, AirPods 3 mini. дар бозор 2500 места, дар любой магазин. метавонед 1000 сӯми заказ кунед. даставкаам дорем, бепулай даставкамон. ина ё 600 рубл, ина яко 100 рубл, обичниё 100 рубл. даставка дорем тамоми ҷо. инаҳа фирмини наушникамон гаранти доранд. телефонам заряд метавад. тройко дорем баъд 700 рубли.
безлимитный гарантияти сух буд пултона возврат мекунем. мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. мотоцикли фурӯшӣ ҳастад ки срочнаи ай Москва овардиям. соли барои 2006 сол мотори 125 куба 5 скористая мегад, аккумуляторш мегад пачка ва пулткати мега заводид меша, ҳолаташ мега беҳтарин мега нав ай Москва вардагастем, мақсад ки ҳолаташ нав мотори 125 куба 5 скориста аккумулятори нав полни худ пулткати заводид мешавад, ҳамаш нав астае. қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, яъне ки қумсангир, нархаш 17000 сомонӣ аст, бо камтар муомила меша ё ки ба ягон мошинои Opel хетчбека сидана ё ки ягон Nexi сода, мақсад ки алиш меша ба ҳамин мошинои ба ҳамин нархи ҳамин буда соз боша мега алиша мекунад ба мошини майда. хоб ин ҳамин рақамҳо мега тисел аст ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам пайваст доранд. шахсоне ки хали мотоцикл мехаранд ё ки алиш мекунанд маромат метавонед ки қатъи соҳибаш тамос гиред. дар ноҳияи ҷайҳун 17000 сомонӣ ҳам алиш ҳам мешавад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи караван соли барои 1997 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои простор, яъне ки калпакати 4 балони 70%, инам хали светои золотисти ва люкам дорад. салоншам тозаи мошин нахаду боқӣ монда маълумот мегӯяд тариқи телефон. нархи мошин мега 33000 аст ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳошон мегафон аст. кадоме ки Opel Каравахан ки бошад, рақамҳошон аст, мегафон кор мекунад ва соли мошин 97 сол метавонед занг занед маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. 4 дараш, яъне ки прайсҳои ручной, яъне ки боло поён мешавад. рақамҳошон аст, кор мекунад, маромат успед кунед, мошина савдо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Tico светои сирғвишноӣ. соли барои 1996 2.6 бензини холӣ, объём мотори 1 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай обшим якдидош камкам ки хали сарапи найсуси дора, хай дар сурат маълум аст. нархи мошин мега 10500 сомонӣ, бо арзон мекунем. мошини хе нахадо мегад, хай камтар сарапина дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав ва фурӯхта мешавад. 10500 сомонӣ муомилаи хуб мега дар назди капот мекунем. рақамҳошон мегафон аст. шахсоне ки харидор кардастед, маромат бо занг занед, маълумотша гиред. ва дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромат рӯй кунед, мо рекламада мегзорем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Hyundai Starex. соли барои 2000 сол 3.6 дизел, объём мотор 2 литр, коробка механика. ҳолати мошин мега ҳолати корда, фақат ки як камбуд дорад, дигар ҳамаҷо мошин мега сод астае. 1 сола ҳуҷҷат дорад, мошин нахаду, фақат ҳамин скорости 4-5 мегад кор намегад, 1-2-3 кор мекунад, фақат 4-5 мегад камтар кор накарда мега, ҳамеша мақсад ки соз мекунед. мошин хай ҳолати хуби техника, дар ҳолати средняи хуба мега сода барои кор мешавад. нархи мошин мега 20000 сомонӣ аст бардор ва қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румида. нархш 20 бо хай қачон занг занед, суҳбат карда маълумотша гиред. то қассуми холӣ мега алиш палиш ягон чи нагуфтиям. рақамҳошон тисел астае. дӯстони азиз, кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима ки харидор ки ҳастен, дар таги видео мо нависед. маркаи мошини гуфтагии шуморо дар видеои оянда ёфта ҷудо мекунем. лайкора занед, фаромӯш накунед, навора подлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Mercedes-ҳои Benz C-Class сечка объёмни. соли барои 1998 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад, объём моторуш 1.8 литра, коробкаш автоматаи сайстари мошин мега беҳтарин аст. мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола танировка дорад, 4 та диска ва 4 та балон мега пачка. мошин обшин беҳтарин ҳолатда электропакет ҳаман чи дорад. балон, пачка, танировка, ҳуҷҷат ва салон тоза. нархи мошин мега 76 та, бо арзон мекунед ва мошин қарор дорад дар Душанбе пойтахта. нархаш 76 та, бо савдои хуб дорад. хоб ин ҳамин рақамҳо мегафон шуда. шахсоне ки агар харидори аниқ бошед, бо занг занед, қачон суҳбат кунед ва маълумотҳои пурра аниқча аз рақамҳошон гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастае баъдро ки бо нархи арзоне ки ддара. соли барои 1998 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад, объём моторуш 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ
қарор дорад. Мошин мега 1 сола ҳуҷҷат, мотори 1.6 простой, хадавои кадаги, кузов тоза. Мошин опшн сода аст. Мақсад фақат ки дудара аст, яъне ки ранги спортивни асраҷи дудара. Яду ҷош мега яду меличовка хеле кор дорад, яъне ки ба хайр. нархи мошина мега 33000 мегем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. харидори аниқ боша мега бо ягон сум муомила мекунем, рақамошон тисел аст. шахсоне ки харидори аниқ бошед, агар мақсад мошини савдо нашуда боша, метавонем мо савдо када гирем. рақамошон аст, кор мекунем, маромат занг занем. навори моро то охираш тамошо кунем, бо як тага асраҷи караван бо нархи арзон аст, метавонем вайшам бинем. мегзарем ба наҳам мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Opel Astra F дар кузови седан. соли барои 1997 аст ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад. мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадан опшин мақсад ки соза мега расход надорад. 4 та балон мегад 85%, аккумулятораш мегад пачка, ҳуҷҷатош 4 моҳи дига. хай мошин опшин соза аст, ки нашод чашкош ягон чо гуфтаги нест, мақсад чашкаҳои ақиб вари дора надора, иш ягон чо нагуфтам, бо хутон пурсида мегирем. нархи мошин мега 36 та, бо ягон сум арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Кулоб. 4 та дараш ҳамаш яъне ки ручной аст барадор. мошин хай ҳолати хуби техникӣ да мега, мақсад рақамошон аст 918 дар шаҳри Кулоб аст. ина бо занг занем ва маълумотои пурраша гирем. фақат ба хотири меҳнати мо я лайки бепул гузорем фаромӯш накунем ва навори моро дар ки ҷое ки метавонем подлисаш кунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст ки Mercedes-Benz C-Class Sechka. соли барои 1995 аст ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад. абиё моториш 1.8 литра коробка механика. сайстани мошин мега нахад ва нашод ҳуҷҷат ва дигар чош ягон чи нафтян. мошин мега ҳолати кори 4 балонаи 60, 4 дискаи рамашка опшин. мошин ҳолати кори даст. нархи мошина мега 45 та мегем, ака хай арзон мекунам, ака иша ягон чи гуфтагӣ нестан. мошин баъдро айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 45 та 95 сол аст. мошин опшин ҳолати хуби техникӣ да мега. рақамош аст, метавонем занг занем, маълумотша гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст ки дар кузови караван, яъне ки универсал, нархи арзон. соли барои 1999 аст ки ҳамгаз зам бензинаш кор мекунад. абиё моторош 1.6 литра коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои простой, 4 дар яъне ки ручной аст бадро радной краска. хай мошин мега нахадвай омада бинен, ай пеш савдо мекунем. нархи мошина мега 35 та мегем, бо муомила дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда. рақамошо мегафон аст. шахсоне ки хеле асраҷи караван харидор ки бошед, метавонем маълумотои пурраша гирем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.